салом дӯстон, дишаб дар футболи аврупоӣ бозиҳои зиёд байни мунтахабҳо сурат гирифтанд. Ҳар яке аз онҳоро ба таври пурра гуфтан зарурате надорад, аммо чанд рақобате ҳастанд ки нагуфтанашон иштибоҳи азим хоҳад шуд. Бегапи зиёди бозии тимҳои миллии Португалия ва Испания диққати миллионҳо мухлисро дар сартосари олам ба худ ҷалб мекард. Рӯйхати марҳилаи плей-офф интригаи бозиро даҳчанд мекард. Мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. тамошои рақобатҳои футболии лигаҳои аврупоӣ ва чемпионатҳои аврупоро дӯст медоред? пас аз хизматрасониҳои шарик мо 1x истифода бареду шуру шавқи бозиҳоро бештар созед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус $100 бо промокоди AMG0777. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳамаи тарафдорони футбол бозии мунтахабҳои Португалия ва Испания дар чемпионати ҷаҳони 2018 бо хетрики Роналду ва ҳисоби 3-0 фаромӯш накарданд. Ин дидор албатта чунин нашуд. Роналду аз дақиқаи якум то охир дар майдон буд. Новобаста ба осебе ки дар рақобат бо Чехия гирифт, дар бозии Испания ширкат варзид, вале дар ин бозӣ амали натиҷабахшро ба номаш сабт накард. Ягона нафаре ки дар ин дидор бо гол аз майдон берун шуд, Алваро Мората ба ҳисоб мерафт. ӯ ҳам дар дақиқаи 88-уми дидор ягона голи ин бозиро ба самар расонид. ҳамин тариқ мунтахаби Испания ба финали чоргунаи ҷоми миллатҳо баромад. ҳамчунин ба плей-офф Италия, Нидерландия ва Хорватия роҳ пайдо карданд. бозиҳои ин марҳила моҳи июни соли 2023 доир мешавад. дар бозии дигари лигаи А Швейтсария Чехияро мағлуб кард. ҳарчанд чехҳо Патрик Шик дошта бошанд, ҳам Швейтсария бо голҳои задаи Эмболо ва Фройлер дастболо шуданд. аз бозиҳои лигаи Б бояд рақобати дастаҳои Сербия ва Норвегияро зикр кунем. Ҳолланд яке аз бомбардирон дар лигаи миллатҳост, вале бо мунтахаб кори ӯ на он қадар хуб ҷараён дорад. сербҳо бо шарофати голҳои Влахович ва Митрович ғолиб шуданд. воқеан Митрович ҳам дар баробари Ҳолланд бомбардири асосии лигаи миллатҳо мебошад. натиҷаҳои дигари лигаи Б чунин буданд. Албания ва Исландия бозиро мусови 1-1 ба анҷом расониданд. Ирландия бар Арманистон бо ҳисоби 3-2 дастболо шуд. Украина ва Шотландия бозиҳояшонро бегол ва Шветсия ва Словения рақобатро бо ҳисоби 1-1 ба поён расониданд. дар лигаи С мунтахаби Юнон бар Ирландияи Шимолӣ бо ҳисоби 3-1 ва Косово Кипрро бо натиҷаи 5-1 мағлуб карданд. яке аз талабгорони асосии ҳамлагари ҷавони португалӣ Рафаэл Леао дар рӯзҳои охири равзанаи трансферии дастаи Челсии шаҳри Лондон гардид. он вақтҳо сармураббии лондониҳо Томас Тухел буд ва бисёр кӯшиши зиёд ба харҷ медод то Леаоро ба сафи дастааш ҳамроҳ кунад. ҳатто гуфта мешуд ки 150 миллион евро дар роҳ буд, аммо расонериҳо аз фурӯхтани Рафаэл даст кашиданд. Малдини дар ин бора ишора карда гуфтааст ки Челси пешниҳоди ғайрирасмӣ кард ва ҷавоби рад гирифт, вале дар фаслҳои навбатии трансферӣ кори Милан метавонад дар ин масъала дигар шавад. гап сари ин ки қарордоди ҳамлагари ҷавони португалӣ бо дастаи Милан то тобистони соли 2024 амал хоҳад кард. тибқи хабарҳои расида, Леао шартномаашро бо дастаи шаҳри Милан тамдид карданӣ нест. рӯбария дар талоши он ҳастанд ки Леаоро нигоҳ доранд, вале ӯ ояндаи худро дар дастаи дигар мебинад. товонпулии Рафаэл 130 миллион евро аст. гуфта мешавад ки агар Милан ва Леао бо хулосаи тамдиди шартнома наоянд, пас расонериҳо пешниҳоди дастаҳои дигарро қабул хоҳанд кард. 130 миллион евро танҳо товонпули Леао бошад. бархе аз дастаҳо метавонанд маблағи азим бештарро барои ҷалби ҳамлагари бо маҳорат пешниҳод кунанд. агар Леао дар чунин сатҳи баланд бозиашро идома диҳанд, пас барои ӯ метавонад муборизаи сахт сурат гирад. яке аз мушкилиҳо барои тамдиди шартнома тарафи молиявии масъала аст. Леао мехоҳад ки дар як сол 6 миллион евро маош гирад. ин метавонад фишори қасдан ба сари Милан бошад, то ӯро соли 2024 ҷавоб диҳанд. дастаи Ювентус барои қавӣ намудани ҳайат ва зарфияти иқтидории худ ба талоши он аст ки Кристиан Пулишичро дар равзанаи зимистона аз Челси харидорӣ намояд. айни ҳол Пулишич дар шаҳри Лондон на он қадар вақти зиёди бозӣ дорад. аз ин рӯ футболбози амрикоӣ метавонад дар андешаи иваз кардани дастаи худ шавад. тибқи маълумотҳо, дастаи Ювентус гуфтушунидҳоро бо агенти Пулишич оғоз кардааст. мақсад аз ин шурӯи тез дар он аст ки Ювентус мехоҳад нақшаҳои Пулишичро барои оянда бифаҳмад. оё ин футболбоз мақсади иваз кардани дастаи худро дорад ё не? оё маблағе ки туриниҳо ба ӯ медиҳанд розӣ мешавад? ва боз чанд суоли дигар. барои дарки ҳамаи ин масъалаҳо Юве бо агенти Пулишич маълумот ҷамъоварӣ мекунад. Кристиан айни ҳол бо дастаи Челси шартнома дорад ва он то соли 2024 амал хоҳад кард. нархи ӯ тақрибан 35 миллион евро арзёбӣ мегардад.
аз Манчестер Сити ба Барселона гузаштани Бернардо Силва то ҳол яке аз масъалаҳои доғи трансфери футболӣ мебошад. Тобистони гузашта каталониҳо гӯё кӯшиши харидории ин футболбозро карданд, аммо корашон нимкола монд. Дар яке аз нишастҳои матбуотӣ Пеп Гвардиола ишора кард ки ягон банда ба Манчестер барои харидани Бернардо Силва наомадааст. Ҳеҷ ягон пешниҳоди расмие набуд. Тибқи маълумотҳо ҳамаи гуфтушунидҳо дар сатҳи ғайрирасмӣ ва дар фазои ғайри футболӣ сурат гирифтанд. Барои ҳамин ҳам ба иттиҳод ягон пешниҳоди расмӣ наомадааст. Дар ҷараёни мавсими имсола хави баробарияти Барса расонидааст ки мехоҳад Силваро тобистони соли 2023 дар сафи даста бинад. роҳбарони Барса ҳам ин нақшаи хавиро тарафдорӣ мекунанд. Вазъият дар Каталония тағйир наёфтааст. То ҳол барои харидани бозингарони нав лозим аст аз ҳайати кунунӣ ягон футболбози маоши баланд дошта ҷавоб дода шавад. тобистон хабаре нашр шуда буд ки як дастаи Арабистони Саудӣ мехоҳад Криштиану Роналдуро дар сафи худ ҷалб созад, аммо Криш аз пулу моли дунё даст кашидааст, чунки мехоҳад дар Аврупо фаъолияти худро идома диҳад. бо гузашти вақт ҳақиқат рӯи об баромад. тавре президенти дастаи Ал-Ҳилол ишора намуд, клуби мо имконияти ҷалб кардани ситораҳои сатҳи ҷаҳониро дорад. гап сари маблағ ва принсипҳои Роналду намеравад. мушкил дар он буд ки бо қарори суди арбитражӣ мо ҳақ надоштем бозингарони навро ба дастаи худ ҷалб кунем. то охир мо бо Криштиану гуфтушунид карда будем то фурсати ҷалби ӯ баъд аз тамом шудани санксияҳо пайдо гардад. яъне тасаввур кунед, тобистони гузашта ягона дастае ки ба Криштиану Роналду таваҷҷӯҳ кард ин клубе буд ки ҳаққи ҷалб кардани футболбозони навро надошт. яъне метавонем гӯем ки ягон клуби олам Роналдуро дар сафи худ дидан намехост. ӯ дар Манчестер монд ва инак давоми 3 моҳ дар ҳайати асосӣ мавқеъ пайдо карда наметавонад, магар охири поёни корномаи худро яке аз беҳтарин бозингар дар таърихи футбол ҳамин гуна сипарӣ кардан мехост. ҳамаи мо арзандаи донистани ҳақиқат будем ва ин ҳам рӯи об баромад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдии тансият бимонед дӯстон. хайр.